салом алайкум тамошобино, подписчикои азиз, хоҳарон, апон, бародарони азиз. Ина мо ба бозори Корвон омадем. оид ба нархҳои пасудоҳо. мисол пасудоҳои пешина дар навор парифтагимон моделҳои бигем ки пешина будиянд, ки бо моделҳои наваш будай. нархҳоям арзон, нархош хуб. набинанду нархҳои набори пасударо фаҳмидем. Набораш обши барои 6 одам мегирифтай, обши 1000 сом сар мешидай. Мисол 1000 сомон сар мешидай то 2-3000 сомона. Дувоздахтагаш то 1500 мешидай. Нархош арзон. ҳозир хай мо нархоша дона ба дона ба шумо мефаҳмонем. ҳозир мо ин бародар нархоша пурсида дона ба дона шумо ҳамаша ҳанӣ карда мефаҳмонем. ина бинандаои азиз, нархҳои тарелкаҳош, тарелкаҳои майдаш 17 будай. тарелкаҳои калонтараш будай ҷа 25 сомон. бо айда калон 33 сомон. боиҷа размерои барои ошхӯрӣ будай. барои ошхӯриёш 43 сомон. инҷа ҳастай пиёлаош. пиёлаош нархаш 13 сомон будай. боиҷа косаош ҳастай. косаош 17 сом будай. баъдиҷа чойникош будай. чойникош 75 сом будай. чойникои калонаш 90 сомон. баъдан бо асарти гиракош барои салат асарти размераш 35 сомон будай. 35 сомон будай инаш. боиҷа калонтар доштай 42 сомон. бо аз ин ҷа камтар калонтар бо будай 48 сомон. баъдан инҷа бо салатница доштай, салатницаи аделни. салатницаш нархаш 30 сомон будай. баъдиҷа қангиракош ҳаста, қангиракошда мегзарем. қангирак полочудесаш будай 180 сомон.
мираж нисаш бидай 160 сомон ё буд торд ниса дорад. торд нисаш 130 сомон поча доштай баландтар. мевагиракаш 130 сомон 130 сомон бидай. ҳо меваде ки дароз дошта 150 сомон. хай карочи обши ҳами наборо нархош ай 1000 сум сар мешидай то 3000 ай 6 тага 12 та 24 та персонада обши барои як рӯи дастархон. мисол дар кор бошад ями ҳафтум дар рӯза биёен хай бо бозор ай бо бигарден то бихӯрен. бозор ҳар хел нархҳо дора. мисол ями оид ҳами нархҳои ҳами пасудо мо медонистагимонам ба шумо нагуфтем. бо инаҷа мисол донагирака қангиракош бидаҳед. донагиракаш 90 сомон қангиракаш 150 сомон. хай ина бинандо подписчикои азиз бинед. агар видеонавори мо ба шумо мақбул бошад подписатсия кунед, лайка фаромӯш накунед. бо иншоалло наворои нав ба шумо пешниҳод мекунем. бо чӣ чизое ки оид ба нархҳои бозор дар кор бошад дар комментария нависен. бо иншоалло мо давом метиҳем. хоб бо шумоем.